аслан дар ҷаҳони муосир дар кулли ҷомеаи мутамаддин ҷомеаҳое ки мутамаддинанд пешрафтаанд демократиянд мавҷудияти баҳс миёни шаҳрвандони алоҳида миёни гурӯҳҳои алоҳида бо сохторҳои дахлдор ё ба вуҷуд омадани ҳамдигарнофаҳмӣ як падидаи маъмул аст. Аз ин аслан фоҷиа сохтан нодуруст аст мантиқан ва дар ҳолате ки чунин ҳамдигарнофаҳмӣ чунин баҳсҳо ба миён мебияд тибқи муқаррароти қонунгузорӣ тибқи ҳамон қавоине ки масалан алон мавриди амал аст шаҳрванд муваззаф аст ки бояд ба сохтори дахлдор муроҷиат кунад. Яъне фарз кардем агар мушкил ба соҳаи масалан нақлиёт дахл дошта бошад, масалан зарур аст ки ба вазорати нақлиёт ба боздастии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва агар масалан мушкилие ки масалан ба масъалаҳои меҳнату шуғли аҳолӣ бошад вазорати меҳнат ва чизе ки ба соҳаи тандурустӣ аст мо вазорати тандурустӣ дорем. Яъне дар ҳамин сатҳ бояд баррасӣ шавад ва аз он ки имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ бениҳоят рушд карданд ва баъзе шаҳрвандони мо ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам воситаҳои ахбори омма як василае медонанд ки муроҷиаташон ба яъне ки сохторҳои дахлдор расад ва дар баъзе маврид ҳамин ҷанба яъне ки муроҷиати шаҳрвандон норозии шаҳрвандон яъне ки як чизое ки сифр инфиродӣ аст мутаассифона аз ҷониби баъзе гурӯҳҳои манфиатдор баъзе нотавонбинон суистифода мешавад ва далели возеҳи ин гуфта ҳамон ҳолате ки аз муроҷиати як нафар журналист буд ва аз ҷониби бисёриҳо суистифода шуд ва ҳарчанд ки масалан муроҷиати Пири Муҳаммадзода як навъ инфиродӣ буд, яъне аз ҳамдигарнофаҳмиаш нисбати муносибати кормандони бедиа ҳамон тавре ки ӯ иддао мекунад ки масалан ноҳақ ду маротиба она масалан ҷаримаи ҳангуфт карданд ва беҳтар мешуд ки ҳамин масъаларо аввал дар сатҳи вазорати нақлиёт дар сатҳи боздастии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ мекарданд ва дар сурати зоҳир нашудани вокуниш аз ҷониби ҳамин сохторҳо яъне мавриди баррасӣ қарор нагирифтанаш дар он ҳолат масалан тариқи расмӣ албатта тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ тариқи расмӣ масалан мумкин буд ба дастгоҳи иҷроии президент муроҷиат кунанд ва дар мо ҳазорҳо далел мавҷуд аст ки ба кулли муроҷиатҳое ки аз ҷониби шаҳрвандон ба дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешавад филфавр яъне ки вокуниш мешавад ва бо имзои роҳбари аввал ё ки муовинон ба сохторҳои дахлдор яъне ки як мактуби раҳнамокунанда ирсол мешавад ки ҳатман ба муроҷиати шаҳрванд яъне расидагӣ кунед ва ман боварӣ дорам ки агар ин масъала дар сатҳи вазорати корҳои дохилӣ яъне ки боздастии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ки зерсохтори ин вазорат аст агар пешниҳод мешуд то ҷое ки медонем ва дар ин самта мо далелҳои хеле зиёд дорем телефони боварии вазири корҳои дохилӣ аст ва мо медонем ки вазири корҳои дохилӣ ба ин масъала яъне ки муносибати хеле ҷиддӣ дорад. Тамоми муроҷиатҳо масалан ҳамон замон баррасӣ мешавад ва дар ҳатто дар мумкин буд ҳамин чиза дар сатҳи раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баррасӣ кард ва хуб чунин муроҷиат шуд. Мутаассифона ин чиза барои баъзе нотавонбинон ливо карданд, ин чиза истифода карданд ва баъзеҳо бо бознаш кардани он дар саҳифаҳои худ манзури ман дар шабакаи иҷтимоии фейсбук ва дар зери он навиштани шарҳу масалан шарҳ агар он чунин гуфтан мумкин бошад албатта шарҳ дар нохуна касе ки аслан аз таҳқир таҳвин таркиб ёфта буд барои Пир Муҳаммадзода хизмати хирсона карданд оно яъне ин нафара ба сифати як нафаре ки мардума ба тафриқаандозӣ даъват мекунад муаррифӣ кардан. Мутаассифона муаррифӣ албатта дар нохунак аст ва бисёр хуб шуд ки Пир Муҳаммадзода ҳам як муроҷиат кард баъд аз чанд муддат ва ба мардум хоса ба ҳамон ман мутмаинам ки мухотабашам ҳамон нотавонбинон буданд ҳамонае ки аз пашафил сохтанд ҳамонае буданд ки масалан ин чиза барои манфиати худашон истифода бурданд ва ҳамин муроҷиат ба ин чиз яъне ки нуқтаи тамад гузошт ва имрӯз ин ҳодисае ки шуд ки барои дигарҳо ман дар назар дорам дилхоҳ нафар метавонад ки бо сохторҳои дахлдор ҳам дигарнофаҳмӣ дошта бошад, дилхоҳ нафар метавонад ки бо онҳо вориди баҳс шавад, яъне барои онҳо як дарс шуд ки мо бояд ҳатман аз ҳамон чизе ки қобили қабул аст истифода барем ва нагузорем ки як навъ муроҷиати инфиродии дилхоҳ шахс аз ҷониби масалан нотавонбинон аз ҷониби фейкҳо аз ҷониби онҳое ки масалан манзури онҳо дигар аст ба истилоҳи халқӣ дарди кампир ғуза аст барои онҳо аслан мушкилоти Пир Муҳаммадзода як фулус арзиш надорад ва шахсияти Пир Муҳаммадзода ҳам барои онҳо қариб ки яъне ки шиносоӣ яъне рӯнамоӣ шудагӣ нест, онҳо намедонанд дар бораи шахсияташ. Барои онҳо муҳим ҳамин буд ки яъне ки аз фурсат барои худашон истифода яъне сӯ истифода кунанд. Дар мавриди он ки
аз ҳамин чиз бурд кард, ин чизам ба касе пӯшида нест, агар чунин гуфтан мумкин бошад. Яъне ҳамон нафарое буданд ки як муддат бонки изтироб заданд, як муддат барои худашон яъне ба истилоҳ аз худашон дарак доданд ва барои онҳо муроҷиати шахси мавриди назар яъне Пир Муҳаммадзода барои онҳо як васила буд. Аслан аз рӯи моҳияту аз рӯи муроҷиат гирем, масъалаҳое ҳаст ки масалан дар сатҳи маҳал ҳал мешаванд, дар сатҳи ҷамоат. Ва шарт нест ки масалан проблеме ки дар сатҳи ҷамоат ҳалли он имконпазир аст, он масалан дар сатҳи роҳбари аввали давлат, давлатҳое ки пешрафта ҳастанд, аслан давлатҳои Аврупо ки имрӯз барои демократия он оби даҳони якдида мешорад. Дар он ҷо масалан дилхоҳ нафар метавонад барояд норозигиша изҳор кунад. Дилхоҳ нафар метавонад бо ин ё он сохтор вориди баҳс шавад, ҳатто баҳсҳои судӣ. Ва мардуми он ҷо аз ин чиз фоҷиа намесозанд ва мухолифинаш ҳам аз ин чиз сӯистифода намекунанд. Яъне ки мухолифине ки ба маънои томаш мухолифинанд. Ва ҳамватанонашон масалан аз ин чиз яъне ки бо бознаш кардану шарҳу таҳқиру таҳвин навиштан барои худашон ба истилоҳ хол намегиранд. Яъне падидаи маъмул аст, муроҷиат мешавад, сохторҳои лахлор бетахир торандишӣ мекунанд, мушкили ҳалли худашро меёбад ва ҳатто ҳолатҳое мешавад ки муроҷиати шаҳрванд қонеъ карда намешавад бо далели асоснок набуданаш. Яъне ки як падидаи маъмул аст. Мо имрӯз дар робита ба муроҷиати Пир Муҳаммадзода бояд ба мардум ҳамин чиза талқин кунем ва чӣ қадаре ки мо дар атрофи ин масъала гуфтугузора зиёд мекунем ва аксар маврид яъне ки он чизое ҳаст ки то андозае ҳамин масъаларо дохтар мекунад. Ин чизам қобили қабул нест. Мо ба мардум бояд фаҳмонем ки муроҷиате буд ки масалан як шаҳрванд муроҷиат кард, харчанд ки дар муроҷиат баъзе ҷанбаҳое ки бояд ба назар гирифта мешуд сарфи назар шудааст ва ин чизам масалан мо ба метавонем ки дар ҳамун суханрониаш ки аз ҳолати равонии чӣ масалан нафари муроҷиаткунанда эҳсос кунем ва худашам масалан дар суҳбати ахираш иқрор кардааст ки сохторҳои дахлор дар ин масъала кор карда истодаанд.